салом дӯстон, ду футболбози беҳтарини ҷаҳон Роналду ва Месси ҳар рӯз мусоҳиба намедиҳанд. Дар охири фаъолияти худ ҳар нуқтаи назари онҳо боиси таваҷҷӯҳ аст. Дирӯз Лионел Месси дар мавриди тӯби тиллои гуфтгӯӣ имсол мубориза намебарад ва Бензема ба ин арзанда аст. Бисёр ҷолиб аст ки Месси ба ӯ овоз медода бошад. Соли гузашта ба Левандовски ӯ овоз надода буд. Имрӯз ҳам ба гуфтаҳои Месси дар бораи муносибати мухлисон нисбаташ таваҷҷӯҳ мекунем. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акун дар ягон ҷо баъз рӯшнед мо бошад сар мекунем. дар ҳамин лаҳза футболи бошгоҳӣ ба танаффуси тобистона меравад, аммо бозиҳои мунтахабҳо наимонанд ки мо зиқ шавем. Мунтахаби Италия бо Аргентина дар турнири нав бо номи финалиссимо мубориза мебаранд ки дар он ҷо қаҳрамони Аврупо бо Амрикои Ҷанубӣ иштирок меварзанд. дар интихоби ҷоми ҷаҳон моро интизор аст рақобати Шотландия бо Украина. оё Ермоленко бо ҳамдастагони худ метавонанд шотландиёро паси сар гузоранд? тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Раим Стерлинг дар олами футбол то ҳол нафаре боқӣ мондааст ки сатҳаш аз футболбози умедбахш ба футболбози топи ҷаҳонӣ боло нарафта истодааст. ӯ аллакай ба синни 27-солагӣ расида, аммо то ҳол ӯро умедбахш мегӯянд. ҳарчанд Раҳим голҳои зиёд ва муҳимро барои Манчестер Сити ба самар расондаам бошад, аввалтар аз ҳама иштибоҳҳои дағали ӯ дар бозиҳои бузургтарин пеши чашм меоянд. ин хатоҳо на танҳо дар ҳайати Манчестер Сити, ҳамчунин дар мунтахаби Англия ҳам дида мешаванд. дар мавсими испариждаи Премер Лигаи Англия ин футболбоз мавқеъ дар ҳайати асосӣ аз даст дод. овардани Ҷек Грилиш маънои онро дошт ки Гвардиола ҳанӯз 2 мавсим пешам аз бозиҳои Стерлинг норозӣ буд. мавқеи тангаш дар Сити акнун мавзӯи маълум мебошад. футболбози 27-сола метавонад аз сафи манчестериҳо биравад. чанд даста аз Англия ва ҳамчунин берун аз Британия ҳам ба бозингари англиз таваҷҷӯҳи хос доранд. дар байни онҳо дастаҳои абарқудрати Испания ҷойгоҳи махсус касб мекунанд. Реал Мадрид ва Барселона ҳардуяшон мехоҳанд ин футболбозро ба саф ҷалб кунанд. гузашта аз ин Атлетико ҳам дар як ҷона истода ба Стерлинг пешниҳоди ҳамкорӣ карданӣ аст. дар кишвари дигари аврупои Германия дастаи Бавария таваҷҷӯҳи худро ба футболбози канорӣ бештар кардааст. дар худи дохили Англия бошад айни ҳол ягона дастае ки Стерлингро мехоҳад Челси гуфта мешавад. Реал Мадрид барои он таваҷҷӯҳашро ба ин бозингар бештар намудааст ки Мбапперо аз даст дод. баъди ин мадридиҳо ба самти Стерлинг таваҷҷӯҳи бештар карданд. агар ӯ ба Реал равад, танҳо имконияти дар канори рост бозӣ карданро дорад. тарафи чапро Винисиус ба худ сварка кардааст. Барселона мехоҳад иқтидорашро дар ҳуҷум бештар намояд. мароқи хосаи каталониҳо ба Стерлинг хабари нав набуда ҳанӯз зимистон пайдо шуд. Диего Симеоне дар Атлетико мехоҳад революция кунад. дигар ҳама аз бозии дифоъкоронаи ӯ ба дуд омаданд. барои ҳамин бозингарони моил ба ҳуҷум бояд ҳарчи бештар ҷалб шаванд. қарордоди кунунии Стерлинг бо дастаи Манчестер Сити то тобистони соли 2023 амал мекунад. наздик омадани рӯзи охирони шартномаи футболбози 27-сола нархашро ҳам дар бозори футболбозон арзон мекунад. Наби Кейта футболбози асосии Ливерпул нашуд. он интизориҳое ки аз бозингари африқои Клоп ва мухлисон доштанд бароварда карда натавонист. аслан Клоп ва намояндаҳои дигари Ливерпул ки ба масъалаи хариду фурӯши бозингарон масъул ҳастанд, ҳамеша ба нишон мерасанд. бозингарони ҷалбшуда дар Ливерпул ба нафарони муҳимтарин табдил меёбанд. дар мавзӯи сиёсати трансферӣ ба Ливерпул дигарон ҳасад мебурданд ва мехостанд мағз ба онҳо баробар шаванд. ҳама ин аз овардани Ван Дейк ва Алисон оғоз ёфт. мисоли охирин Луис Диас аст. ҳарчанд ин футболбоз дар финали Лигаи Чемпионҳо бои пас гирифт. хай фаҳмида мешавад финали якуми Лигаи Чемпионҳо дар умраш буд. аммо тарафи манфии трансферҳои Клоп маъз Наби Кейта аст. шояд ягона нафаре ки ба Ливерпул оварданаш иштибоҳ буд маъз бозингари африқоӣ ба ҳисоб равад. Клоп дар ин трансфер хато кард ва ӯ худаш ҳам инро хеле хуб пай мебарад. ҳамакнун равзанаи трансферии тобистона кушода мешавад ва ҳар як бозингар метавонад дастаи нав пайдо кунад. Наби Кейта дар қатори футболбозоне аст ки Ливерпул муқобили фурӯхтани ӯ нест. айни ҳол дастаи ПСЖ таваҷҷӯҳи худро ба футболбози мазкур бештар кардааст. гуфта мешавад ки дастаи шаҳри Париж омода аст ки барои ҷалби ин футболбоз 50 миллион евро ба Ливерпул диҳад. агар ин хабарҳо дуруст бошанд, пас мерсайдиҳо дақиқан ба он розӣ хоҳанд шуд. маблағи хеле хуб барои футболбозе ки асосӣ нест пешниҳод карда шудааст. Ливерпул ки дар масъалаи ҷалби бозингарон моҳир буданашро нишон дод, акнун дар мавзӯи ҷавоб додани онҳо ҳам муваффақ аст.
дар чемпионати фаронса на танҳо месси, неймар ва мбаппе ҳастанд. дар борбари ин футболбозон он ҷо ҳамчунин виссам бенедер ном бозингаре аст ки бояд ба гӯшаи фаромӯшӣ наравад. бозингари мазкур дар лигаи якуми фаронса яке аз нафарони асосӣ мебошад. ӯ дар монако аз соли 2019 бозӣ карда капитани даста ба ҳисоб меравад. барои дарк кардани муҳимияти ӯ ба омораш таваҷҷӯҳ кунед. дар 52 бозии мавсими сипаришуда дар ҳайати монако бенедер ба задани 32 гол даст ёфтааст ва ҳамчунин 6 ассистро ба номи худ сабт кард. қаблан бенедер дар тулуза ва севилля бозӣ кардааст. ҳамаи номорҳоро ба шумо бо сабаби муайяне пешниҳод кардем. барселона вақтҳои охир ба футболбози мазкур таваҷҷӯҳи худро хеле зиёд намудааст. ояндаи ҳамлагари 31 сола дар монако маълум нест. гуфта мешавад ки ӯ то охири шаҳрнома дар шоигарии монако намемонад. бозии барқарор ва устувори бенедер дар зарфи 3 сол таваҷҷӯҳи дастҳои дигари аврупоиро ба ин бозингари монако зиёд кардааст. аз ин рӯ дар масъалаи тамдиди шаҳрномаи футболбози 31 сола ва монако ба мувофиқа расида наметавонанд. мушкилӣ дар масъалаи молиявӣ набуда, худи бозингар аз таваҷҷӯҳи дастҳои дигар ба шавқ омадааст. бенедер дар монако собит кард ки метавонад дар ҳамла бозии беҳтаринро нишон диҳад. таҷрибаи ӯ дар ла лига яке аз омилҳои асосии интихоби барселона шуда метавонад. билохир месси ҳам дар бораи норозиҳои мухлисони псж ва ибрози рӯшоди он дар ҷараёни бозиҳо бо ҳуштаккашиҳо сухани худро гуфт. хотиррасон мекунем ки баъд аз нокомии псж дар лигаи чемпионҳо мухлисони дастаи шаҳри париж аз ҳама бештар месси ва неймарро мавриди танқид қарор доданд. ҳар як амали онҳо дар майдон ҳуштаккашиҳои норозиёна пешвоз ва гусел мешуд. мухлисони дастаро метавон дарк кард. барои ман ин чизи нав ва ғайриоддӣ ба назар расид. дар барселона ман ягон бор ба чунин ҳолат рӯбарӯ нашудам. вақте ки мухлисон чунин рафтор карда, ман худро хеле нороҳат эҳсос намудам, аммо ин сабаби худро дошт. псж соли чандум аст ки паёпай аз лигаи чемпионҳо канор меравад ва дар чунин марҳилаҳо аз саф берун шудан кори нобахшиданист. ҳар яке аз мо бояд пай барем ки мухлисон ҳам хоҳиши дар париж дидани ҷомро доранд. агар шумо аз ман пурсед ки ин норозигӣ ба тарафи ман ва неймар кори хуб буд ё ин ки на, ман дар ҷавоб мегӯям ки кори шудагӣ шуд. мен баъд кӯшиш мекунам ки чунин нашавад, гуфт Лео Месси. воқеан ҳам мухлисони дастаро дарк кардан мумкин аст. бо омадани месси ба париж ҳама андешаи онро мекарданд ки сегонаи афсонавӣ дар псж мешавад ки ҳамаи дастаҳоро аз сари роҳаш бо як пуф дур хоҳанд кард, вале чунин нашуд. псж танҳо чемпиони фаронса шуду халос ки он бе месси ҳам имконпазир аст. лео ба мухлисон ваъда медиҳад ки мавсими навбатиаш дар псж куллан фарқкунанда хоҳад буд. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта муҳаммад гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.